салом алейкум дӯстони азиз. айни ҳол дастсафка навбатимона равон мекунем. дар рӯи шаҳр чиқар гуфтем дастсафка ройгон, берунаи шаҳрам ройгонаи дастсафкамон. ина магазини Сафархон битои техника хитобозор боло мебурои на лави раи калон 50 метри медарои болои хитобозор да чизе ки дар кор боша марҳамат кунед дӯстони азиз. бо нархҳои дастрас ва дастсафка ройгон хати иншаалло равонтон мекунем. кондитсионер се машина ҳама упаковка шиста бояд дастсафка шава бурава. ина холодильникам ина нигаҳ кунед ҷои холодильникамон уже холӣ шид. равон кардесем усвет кунед на аксия навбати мо ина ҳама холӣ шидесем майда майда рафтесай бор кардем я се машина қати холодильник як микроволновка я палесос падаркош қати набордоро. хулоса дастгира фаромӯш намекунем. ҳама каса дар номерои болои экран мондагӣ медорем муроҷиат мекунем иншаалло равонтон мекунем. дастсафкаи ройгон қати ина ака хайвардан сподами акадами надора карочи говорят